Субҳ бахайр, дӯстони азиз. Бинед, имрӯз чӣ хел ҳаво хушрӯ, осмон тоза, офтобак. Берун ҳаво хеле салқин ҳаст, яъне ки ман ин одеялча офтобда мондам, ки то ки гармак шавад, баъд болои Салмонда монамша. Ҳозир хонада хобай ва кӯдакҳоя берун рой кардам. Нилуфар кати Сиёвуша каме берунда бозӣ кунанд. Ман инҷа чӣ хеле ки мебинед, як сушилка либос ҳастай. Ҳоли ба фикрам пурра хушк шуда бошад, нашуда бошад. Хай, то обед истанд, баъд обед пурра вай мекунам шуна. Чӣ мегӯянд, ҷобаҷо мекунам шуна. Ҳозир рафта ошхонаё ҷамъ кунам, детския ҷамъ кунам, барое ки субҳона кардем, шавҳарам рафтан бозор харид кунӣ, кӯдакҳо берун биромаданд, Салмона нав хобондум ман ва якбора видеое мондум. Рости гап, намедонам барои чӣ программаи ман вайрон шуда бошад ё ки Ютуб ҳамахе кадиста бошад, ки як видеои ман 14 минут, лекин дар Ютуб загрузка кардамша 12 минут шудаги ҳастай, охири видео нестай. Намедонам барои чӣ хештай, ман ҳайрон шудам. Ҳозир дидам, хай, мондамша, як бор худам бо Ютубда тамошо карда биромадамша ку бинам, гуфтам, ягон ҷош ягон чи шудаги аста, ки охири видео нестай, умуман где-то 2 минуташ нестай. На, бо Салмон бедор шуд. Хай, як бор бо дида мебуром. Берун ҳавоам салқин шуда, офтоб нест. Инҷо шавҳарам харид карда омадан аллакай помидор. Помидор беҳад қимат. Вай, Салмон бедор шуд. Помидор килош 5 сум. Кӯдакодай хеле печенье гирифтам, барое ки уже хунук шудаги, кӯдако ягон печеньеам хеле чизо мегӯн метим шуда. Нахӯд, нахӯд беҳади бад қимат шуда. Ҳамин нахӯдҳои майда 18 сомон, калонаш бошад 25 сомон буде. Ужас, 1 кило нахӯд 25 сум. Инҷа бодринг овардиян. Хай, бодринг намедонам чанд сум, очам додиян. Себ гирифтиян, себ 3 килош 10 сум, ҳама хел ба фикрам, ҳама хел ва тухму картошкаву ҳам хеле чизо, бо якта тарбуз, якта харбуз гирифтиян. Ҳанами хел, дӯстони азиз. Ҳозир ман тез ягон хӯрок тайёр кунам, ки дер шуда уже. Ин бачада пичин додума, бинен чӣ кор карда, ҳамаша резон. Ва инҷода ман мастоба тайёр кардастам, чеснок майда карда андохтам, шам хел буш хушрӯ мебурод, аҷоибот чеснока, ки мехоҳам ин себоя як поднос гирам. Аввал посудаҳои ҷобаҷо кунам, як банкача асал гирам. Бо инушам мезада чапа мекунад чиндагиёша. Биё, ман дарта кушомаку, ба хера хушрӯбо нарезад, рехт. Беапаш намехӯрад. Бӯи чеснок. Ва инҷо, дӯстони азиз, ман асал заказ карда будам, асали тозаи нағз. Инҷода ин банкачада гирифтамша ва крышкаша қохӯрам, крышкаш тарбда. 150 сомон да амқа гӯем да манамха. Ана михел, дӯстони азиз, мастобоямона вайша андохтам, обаша андохтам ва каме шиштам, комментарияҳое хондам. Ва комментарияда яке аз тамошобинон нависиянд, ки апаи Нилуфар вай ҷогаи чиллагӣ надоранд, гуфтаам, хел навистиянд. Рости гап, ман нафаҳмидам, ки ин чӣ хел мешавад, лекин ба фикрам ҳам хел, ки масалан 40 рӯз ай хона берун намебурӯӣ, ба фикрам. Ва бо дирӯз низ як комментария хондам, навистиянд, ки вай мо вақташда ҳатто вай хонаи ҳамсоя намерафтем, то чил агар намебуромад. Рости гап, дӯстони азиз, хай, хонаи очамшон рафтем. Не ки бо намешавад наброӣ, масалан, ягон ҷо рафтан 40 рӯз намешавад, барои он ки мана кӯдакҳо ҳозир уже агар кам хел ҳаво рафтан гирад, беҳад ҳаво хунук шудаги ҳастай. Чӣ хеле ки яке аз тамошобинон гуфтанд, ман дирӯза влогда 11 бор шамол гуфтиям. Чӣ мегӯянд, ҳаво хунукай, туфлича гирифтан дар кор, либос гирифтан дар кор, носкича, паскича, ҳам хеле чизо гирифтан дар кор. Кӯдакода ҳатман на Сиявуш дорад, на Нилуфар туфлича надоранд, вай солангиҳошон ҳатман майда чашидаги ҳасте. Барои ҳамин хотир, масалан, кӣ мерад инода харид мекунад? Дадаш рафта харид намекунанд ҳатман, ва очаамшон низ наметунанд рафтан, ва маҷбур мешавам, ки масалан ман баром кӯдакоя якташада гӯям. Вай Нилуфара асос, барое ки вай садик мерад, мехоҳам либос харамша. Ҳозир нею, хай мебинам, кани то 20-у 25-уми сентябра кани ки чӣ хел мешавад ҳаво. Мумкин ки бо ҳаво гарм шавад, ҳаво нағз шавад, агар бо хай дертар мерем, барои он ки чили моҳ ҳоли насиб, иншолло, чанду 12-мои октябрда мумкин ки баъд ҳам хел мешавад, 12 мода мешавад, 2-юми сентябр агар ки вай бошад, рӯзи таваллуд бошад, агар 12-уми октябр ҳам 40 рӯз мешавад. Ана мехел, дӯстони азиз, ҳатман агар ки ягон кас вай кунад, ман худам ҳам хел одам ҳастам, ки фақат хонада мехоҳам шиштан, намехоҳам ягон ҷо биромадан. 40 бошаду 40 набошад, ки ман фақат хонада мехоҳам гаштан. Барои ҳамин вай намешавад хонада ҳама вақт шишта. Ана мехел, чӣ хел ҳаво вай салқини хушрӯ дига сар шуда ки, дӯстони азиз, вай дар бораи ҳаво гап задан. Ҳаво салқин шавад, ҳаво вай шавад, мегӯем. Ана мехел, ман ҳозир мехоҳам як бор хонаҳои пылесос кунам, вай кунам, чӣ мегӯянд, ҷоҳои ошхоная ҷамъ кунам як бор, баъд якбора пылесос кунам. Ҳоли кӯдак хобай. Сиёвуша бинад. Сиёвуша дар бораи вай настиянд, ки бахилӣ намекунад. Нилуфар вообще бахилӣ намекунад, наоборот, ёрдам метиҳад. Гиря кунад агар, фарёд мекунад ягон вақт, ягон вақт не ки ягон вақт агар ҳушаш мультик дар равад ку, гиря кунадам, кӯдак намегӯд, ки гиря кардестай. Хе вай мекунад. Сиёвуш наздик шавад, Сиёвуш парпар кунад агар, мегӯд, ки масалан мама, Сиёвуш наздик шуд, гуфта вай карда нигоҳ мекунад. Аз Сиёвуш дар ҳақиқат ягон вақт, ягон вақт мешавад, ки ҳам бахилӣ мекунад. Агар ки ман бағаламда гираму бисёртар кати кӯдак бошам, агар масалан инҷиқӣ кунад, гиря кунад, той сарашда бошам агар, ҳатман бахилӣ мекунад, мебиёд манда мечаспад Сиёвуш, ки вай гуфта. Не ки эхе кӯдака намерасад, кӯдака гӯй ки вая, масалан, як хел кӯдакҳо ҳаст, ки мезанану вай мекунанд, не, умуман ихел намекунад. Ҳатто мегумша, ки наздик нашав, вай накунша, нохост хай гуфта намешавад, кӯдакай нохост дасташ кати яке мезанад ё почаш кати, мефаҳмонамша, не, наздик намешавад, эхе вай намекунад. Нилуфар ана мехел мекунад, як як меҳрубонӣ мекунад, мегӯд манда те бағал кунам, мучӣ мекунад, вай мекунад, бо як як мебинӣ, ки бахилӣ мекунад. Ана мехел, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, соат 4-и бегоҳ шуда ва берунда бинед, ҳаво чӣ хел гирифтай, яке борон мезанад шаб. Ман чизое қоқ шуда будиям, вале хушу қоқ нашудай, хай ядёлча қоқ қай. Хай, кӯдакҳо хобондум нав, хела шуд, хай хобанд. Рости гап, худам низ мехостам каме дам гирам, лекин бо гуфтам, ки не, бехубтараш ки хоб накунам. Чӣ мегӯянд, як соат всё равно хоб мери намери, тамом мехези, уже сару дард, ай хоб сер накардагӣ. Барои ҳамин хобтараш гуфтам, ки кор боро либосҳои ҷобаҷо кунам як бор гуфта шиштам. Ана мехел, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, ман инҷода ман бегоҳи рӯзда мехоҳам каме пирог тайёр кунам якта. Дар инҷа 8 дона тухм андохтам. Пироге ки янгам тайёр кардаги ҳастанд, ай ҳавай тайёр мекунем. Инҷа 8 дона тухм ва 1,5 стакан шакар, равған, сметанаи 25%. Ман 30%-ша наёфтам, янгам 30% андохта будам. Ҳози ҳамаша хайташа бозӣ кунад. Ҳози сар мекунем акм вай кардана. Дӯстони азиз, мана ман пирога тез-тез тайёр кардам, мондамша. Чӣ мегӯянд, чӣ андохтамша? 8 дона тухм, 1,5 стакан шакар, 1,5 стакани дигар равған, якта сметанаи 25% андохтамша. Разрыхлители, ванилин, орд, ҳамхел орд на глаз гӯем андохтам. Аз сабабе ки листи ман беҳад калон ҳастай, барои ҳамин ман 8 дона тухм андохтам, ки то ки шавад. Анамихел ҳозир ҷоя тезаки ҷамъ мекунем. Чӣ пазидай? Пирог. Не, инҷа деисто ба хушрӯ карда гап зан, Сиёвуш. Пирог. Нилуфара. Не, инҷа пеш апаш деисто ба пирог гӯкани. Пирог. Чӣ пирог? Пирог. Пирог пазид нагуфтӣ ку? Пирог. Пирог напазид. Пирог напазид. Напазид, аз пазадагар бад. Привет. Привет. А он тараф привет гуфт, инҷа да маълум нест ҳечи. Привет. Привет. Кани? Ман песенка гӯям. Кани гӯ. Оранжа фақат намегӯ. Кадомаша мегӯӣ ба? Васарнака. Кани гӯ. Гости мамой мы ходили, травкой хомячка кормили. Хомячок такой смешной, буду я с тобой дружить. Молодец. Кани Сиёвуш богу. Ля-ля-ля, мегу. Ля-ля-ля, Сиёвуш. Ля-ля-ля. Як тарафаш хушрӯ дам шуда, як тарафаш хушрӯ дам нашуда. Бинед, дӯстони азиз. Вкусный пирог. Вкусный пирог. Чӣ кор карда? Ҳозир ман меравам, тоза мекунам. Камтар дига истад, ман мегирамша. Ҳа, Сиёвуш чо карда? Қа пирог, пирог гуфтӣ, гир хӯрохи. Мана дӯстони азиз, пирогка буридем, намонданд кӯдако. О, ихе накун. Мана як тарафаш гӯем хушрӯ нағз дам карда, як тарафаш не, не ки қабаташ аҷоибот хушрӯ шудаги ҳастай, нағз шудаги ҳастай. Дам кард, не ки гашта фус нашуда. Ман ҳоли начашидамша. Чӣ хела, Нилу, ба маза? Сладкий? Ҳа, Сиёвуш, ту намехӯрӣ? Бо чӣ ба? Ишкам сер шуда авқот кати, чака кати. Огурцы кати. Хе, вкусный пирог. Зубы такие большие. Мана, мана, хай. Имрӯз простин, ростинои ҳама чизи Сиёвуша гирифтама, барои он ки Сиёвуш ина аппетит тарк карда, намедонам хунук хӯрда бошад ё ки чӣ. Ҳамаша алиш кардам, курпаҳоя низ офтоб кардам. Гуфтам, хай имрӯз имшаб ҳамхе хоравад, баъд пагоҳ якбора ин курпашам офтоб кунам, агар пагоҳ офтобак шавад. Ва боз мехоҳам якчанд комментарияда ҷавоб додан дар бораи вай фамилия, ки барои чӣ зода монден, вақти оянда Россия омадан ё ки ягон ҷо омадан душвор мешавад гуфтан. Рости гап, дӯстони азиз, мо низ намехостем зода шавад, лекин ин маҷбурӣ ҳастай. Ва рости гап, ай соле ки Сиёвуш шуд, ай ҳамун сол уже ҳама ҷо ҳама маҷбурӣ ҳами хел зода ҳастай. Ва Нилуфар уже дига фамилия кати, уже Сиёвуш ва Салмон ҳардушон хайрият ки як хел фамилия шудак, не ки бо дига хела. Ай Нилуфар дига хелай, ай Сиёвушу Салмон дига хелай. Рости гап, намедонам барои чӣ хел, лекин ҳами хел кардагӣ ҳастанд. Ва ҳатто гуфтанд, ки бо Али шудагӣ ҳастай, масалан, и шудагӣ ҳастай, гуфтанд. Чӣ хел умуман гӯем, бо як намуди дига хел буд, ки вақте ман фаҳмидам, беҳад зиқ шудам, барои он ки Нилуфар дигахе фамилия мешуд, Сиёвуш дигахе фамилия мешуд ва Салмон дигахе фамилия мешуд. Умуман гӯем, барои ҳамин хотир ман беҳад хавотир будам. Ман гуфтам, ки ақаллан зода ҳам шавад, ки фамилияи Сиёвуш кати як хел шавад, мехостам. Барои ҳамин хотир не, хай, худо ба шукр, шавҳарам рафтиян, фаҳмидиян, гуфтиян, ки ҳамхели не, ҳамхел зода мешудай. Ҳамин дӯстони азиз, барои ҳамин хотир мо ҳамхел вай кардем. Ҳозир ҳама ҳамхел зода ҳаст. Ай ман низ фамилиям зода ҳастай. Вай вақти ҳамон солҳо зода буд, бо Али шуда гуфтанд, бо ҳозир бо мана бо зода шудагӣ ҳастай, бо ҳатто бо дига хел низ шудаистай гуфтанд. Намедонам, мешад гуфтанд ё уже шудагӣ ҳастай, дига хел ҳастай, гӯем, ҳарфи и ҳаст охирашда, чӣ хел ҳаст, умуман ман намедонам. Ман ҳамин гуфтам, ки асос ҳамин Сиёвуш кати як хел фамилия шавад, шуд. Ман мехостам, Нилуфар бар ин ҳамашон, ҳар сешон як хел фамилия шаванд, лекин афсӯс, ки ин хел нестай. Аз соле ки Сиёвуш шудак, ҳамун сол уже зода ҳастай ҳама ҷода. Анами хел, дӯстони азиз. Ва боз раҳмати калон ба ҳар яки шумо, ки суханҳои беҳад хуб менависен, суханҳои нағз менависен. Раҳмати калон, ман бисёр хурсанд мешавам комментариҳои хонда. Ва ҳатман ман ҷавоб доданда успеть намекунам, ман ҳаракат мекунам, ки дар ҳамин влого ҷавоб гардонам. Вайда комментарияҳода хубтару нағзтар ҳаст, барои он ки як савола чанд кас метиҳад. Барои ҳамин хотир ман мегӯям, ки якбора комментарияда, влогда ҷавоб гардонам. Ман рости гап, бегоҳи рӯзда ҳама ҷоя якбор тоза карда биромадам. Намедонам барои чӣ ман имрӯз, чанд вақт аст, ки ман ҳамхел шудагӣ ҳастам, ки шабда кор мекунам, яъне бегоҳи рӯз мешавад, баъд ман камтар уборка ва ҷамъгир мекунам. Полоя шуштам, балкома, асос балкома чанд қа буд, ки мехостам тоза кунам, пурра тоза кардам. Ҳама хел ҳама ҷо пури чанг шудагӣ ҳастае, ки дӯстони азиз, ва хела ҳама ҷои чангоя тоза кардам. Фақат яхдон мондагӣ асту ҳамомхона, ки пага агар ки успеть кунам, мешавад. Рости гап, ҳамон вақти ҳомиладорӣ ман саҳар кати бемадор будаму фақат ки шабда кор мекунам. То ҳол ҳамин одат монда, ки шабда ман кор мекунам то соатҳои нӯ, даҳ, уже соат даҳними шаб шудагӣ аста, ман нав корома шудам ва аку гуфтам, да мекунам. Ва боз як чизи дига, асос ин ки ман ин обеди хоб накардам. Ман ҳаракат кардастам, ки то ки обед кам хоб равам ё ки умуман хоб наравам, барое ки манда маъқул нест обеди хоб мерад, мехезад одам, сардард мешавад. Барои ҳамин хотир ҳаракат кардастам, ки обедиҳо хоб накунам, балки корома ба ҳазур майда майда кунам. Анами хел, дӯстони азиз, биёед, ҳамин кати влога ба охир расонем. Чанд комментариҳо ба фикрам буданд, ёдум биромаданд, ки дар бораи чӣ будан, ҷавоб додан дар кор. Ҳатман ҳаракат мекунам, влогота ҳатман ба ҳамаш ҷавоб гардонам. Анами хел, дӯстони азиз, хайр, дар паноҳи Худо бошед, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед. Мани бача хай хай гуфта шишта. Мана апашам хай гӯяд. Хай. До свидания. До свидания.